аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Чехов. ошпаз шавҳар мекунад. ҳикоя. тарҷумаи Обиди Шакурзода. Гриша писараки 7-солаи хурдҷусаи фарбеҳак пушти дари ошпазхона гӯш мекарду аз шикофи қулф менигарист. ба назараш дар ошпазхона тараддудҳое доштанд ва ҳодисоти фавқулодаву каснадиде рух медод. дар бари мизи ошпазхона ки маъмулан болои он гӯшту пиёз пора мекарданд, рӯстоие нишаста буд. бузург ҷусаи тануманд, ридои аробакашҳо дар тан, сурхи намӯй, ришбаланд, қатраарақи бузурге дар нуги бинияш банд. финҷонҳо дар дасти рост бо 5 панҷа медошту чой мехӯрд. зимнан қанд зери дандонҳояш чунон қурӯҷ мекард ки аз ин пушти Гриша ба сардӣ ларзид. рӯбарӯяш дар чорпояи чарбу чирк кампири парастор Аксинья Степановна менишаст ва ӯ ҳам чой менӯшид. қиёфаи парастор ҷиддӣ буд ва низ аз шафақи кадом нишоте медурахшид. Палагеяи ошпаз гирдогирди оташдонҳо мекалахид ва зоҳиран сай мекард ки рӯяшро то ҳадди имкон аз ин ду мусоҳиб дуртар ва пинҳон дорад. аммо Гриша дар чеҳраи Пелагея чилчароғе медид. чеҳраи барафрӯхтае ки ҳамаи рангҳо дар он мавҷ мезад, аз сурхи арғавонӣ то тираи мурда. ошпаз бевақфа бо дастони ларзон кортҳову чанголҳову ҳизуму дастпоккунҳоро инрӯву онрӯ мегардонд, ғурғур мекард, такутук зуруфро ба ҳам мезад, вале кораш амалан сару бар надошт. ӯ ба ин миз ки мусоҳибон канораш чой мехӯрданд нигоҳ намекард ва пурсишҳои парасторро кандакандаву дурушту сард посух медод, бе он ки сарашро ба он тараф баргардонад. ягон чиз бихӯред, Данила Семёнич. парастор муроад мекард аробакашро. чиро фақат чою чой, каме водка ҳам майл кунед? ва парастор дар ҳоле ки ба худ як қиёфаи кареҳу бадхоҳонае гирифта буд, суроҳии гундаву қадаҳеро тарафи меҳмон ронд. ман шароб намехӯрам. на, гардан кашид аробакаш. исрор накунед, Аксинья Степановна. шуморо бубинанд, аробакаш бошеду водка нахӯред, аҷаб. агар мешавад муҷаррад бошиву шароб нахӯрӣ, меҳрубон шавед. аробакаш он дам зери чашм ба суроҳии май нигарист, баъд ба қиёфаи заҳроғишти пирзан. қиёфаи худаш ҳам то ҷое тағйир ёфт ки камие аз чеҳраи кареҳи парастор надошт. на, мегуфту, наметавонӣ маро гирифтор кунӣ, ифрити пир. арақхӯр нестам, маро бубахшед лутфан. чунин беиродагӣ дар кори мо раво нест. косиб метавонад май нӯшад, чунки ҳамеша якҷо мешинад, аммо тоифаи мо мудом дар пеши чашми мардум, ё не? меравӣ майхона, баргашти дидӣ ки аспад нест. агар маст шавӣ, вою вой, мебинӣ хобат мебарад ё болои ароба калапо мешавӣ. ҳамин хел аст дигар. хуб, дар рӯз чӣ қадар кор мекунед, Данила Семёнич? бастагӣ ба рӯз дорад. яке меуфтад 3 рубл дарёб мекунӣ, як рӯзи дигар бе як пули сиёҳ бармегардӣ. ҳар хел рӯзҳои мо. акнун ин шуғли мо тамоман беқадр шудааст. худатон ки медонед, замин кафи даву аробакаш сар баровардааст. боз хошҳо гарон ва мусофир ҳам ночиз. саъи ҳама он ки вагони аспӣ савор шаванд. бо вуҷуди ин худоро шукр, шиквае надорем. гушнаам нестем. дар танамон либос ва ҳам метавонем ягон нафари дигарро низ хушбахт кунем. аробакаш дуздакӣ ба Пелагея назар андохт. агар хушдор бошад. баъд чиҳо мегуфтанд? Гриша дигар нашунид. модараш назди дар омад ва ӯро итоб кард ки утоқи бачаҳо раваду дарс хонад. ҳоло вақти дарсхонӣ, бирав, кори ту гап гӯшкунӣ нест. Гриша ба утоқаш омада китоби забони модарӣ боз кард. ҳар чӣ хон нафаҳмид. ҳамаи он чизҳое ки нав диду шунид ба сараш тӯфони суол меангехт. ошпаз шавҳар мекунад, фикр карду. аҷиб, намефаҳмам ин чӣ шавҳар кардан аст. модарам бо падар издивоҷ кард, Верочкаи духтарамакам бо Павел Андреевич. хуб, хайр аст, боз бо падар ва Павел Андреевич издивоҷ кардан. онҳо занҷирбанди тиллоӣ доранд, кастуму шалвори хуб, попӯшиҳошон ҳамеша тамиз, аммо шавҳар кардан ба ин аробакаши бадқавора бо он бинии сурху музаҳои намадӣ, фу. ҳоло чиро парастор ин қадар табу тоб дорад ки Пелагея бечора як шу кунад?
чун меҳмон аз ошпазхона рафт, Пелагея дар ҳуҷраҳо пайдо шуд ва ба ҷамъу ҷур кардан пардохт. ҳанӯз изтиробу ҳаяҷон раҳояш накарда буд. чеҳрааш гулгун ва шабеҳи тарсидагиҳо. фаршро хоҳам нахоҳам ҷоруб мезад ва ҳар гӯшаеро то 5 бор мерӯбид. ӯ аз ҳуҷрае ки модар он ҷо менишаст хеле бо таъхир берун омад. маълум буд ки танҳоӣ ӯро душбори сангине шудааст ва дилаш хеле мехоҳад ки як маҳрами розе пешаш бошад, то уқдаи дил во кунаду розашро бармало. рафт, ғурғур карду, чун дид ки модар сари суҳбат надорад. аммо маълум каси хуб менамояд, фармуд модар. сар аз дарздӯзӣ набардошта, ҳушманд, солор, босалобат. валло, хонум, ман ӯро намехоҳам. Пелагея якбора оташин шуда садо боло кард. ба худо ин кор намешуданист. беақлӣ накун, бачаки нестӣ. ин кори бузургест. хуб бояд фикр кард. лузуме ба ҳаёҳӯи беҳуда нест. бубинам хушаш кардӣ ё не? сохту пардохт мекунед, хонум. Пелагея шармид. аҷаб гапҳое ба худо. кош мегуфт хушаш надорам, фикр кард Гриша. ин қадар ғанҷу ноз. хушаш дорӣ ё не? хонум, ӯ пир аст охир. баҳона овардан гир. аз ҳуҷраи дигар садои ғазаболуди парастор баланд шуд. 40 солаки ҳам нест. ба чӣ дардат мехӯрад як ҷавон? ҳой аҳмақ, ҳусну ҷамоли вай магар нонат медиҳад? бурову занаш шав ва салом. ба худо не, намехоҳам, ҷиғ кашид Пелагея. аҳмақӣ мекунӣ. боз кадом ҷин задааст туро? дар ҷои ту ҳар духтари дигар сар хам мекард. ту бошӣ намегирам ӯро. ту фақат бо хаткашонҳову муаллимҳои хона чашмак зан. хонум, вақте муаллими хусусии Гришинка пайдо мешавад, мегӯӣ бо нигоҳ мехӯрад ӯро. оҳ, беҳаё. хонум аз Пелагея мепурсад. ин Данилро пештар ҳам дида будӣ? аз куҷо? бори аввал мебинамаш. аксиния ёфтааст. аз куҷоҳое ин ҷинни лаънатиро? аз куҷои сарбории ман шуд? ҳангоми хӯроки чошт ки Пелагея таом медод, ҳама ба чеҳраи ӯ нигариста аз аробакаш оташинаш мекарданд. рӯяш тамоман гулгун мешуд ва зӯракӣ механдид. шавҳаркунӣ ҳатман хиҷолат дорад, андешид Гриша. хеле хиҷолат дорад. таомҳо ҳама шӯр буд. аз чӯҷаҳои нимхом хуноба мечакид ва бар замми ин вақти ғизохӯрӣ аз дасти Пелагея косаву корд меуфтод, мисли рафҳои каҷ. аммо касе маломату сарзанишаш накард. ҳама аз изтироби ботинии ӯ огоҳ буданд. фақат як бор падар бо қаҳру ғазаб коғази дастпоккунро дур андохту ба модар гуфт: хеле ҳавасу ҳавсала дорӣ ба зан гирифтану шавҳар кардани дигарон. кори ту чӣ ба ин корҳо? бигузор ҳар ки ба хости дилаш издивоҷ кунад. пас аз чошт ошпазҳову пешхизматҳои ҳамсоя дар ошпазхона пайдо шуданд ва то ғуруб садои пич-пич шунида мешуд. онҳо аз куҷо моҷарои ин хостгориро бу карда буданд? худо медонад. вақте нисфи шаб Гриша бедор шуд, ба гӯшаш омад ки аз пушти пардаи утоқи бачаҳо парастору ошпаз пастак суҳбат доранд. парастор сай мекард розияш кунад, аммо ошпаз гоҳ ҳиқ-ҳиқ мегиристу гоҳ механдид. сипас Гришаро хоб бурд. хоб дид ки Пелагеяро чирнамору ҷодугар дуздиданд. авзо дар рӯзи дигар ором гашт. ошпазхона ҳолу ҳавои пешинаашро гирифт. мегӯӣ ки ин дунё аробакаше набуд. фақат парастор гоҳе рӯмоли шоли навашро ба сар меандохт, ба худ қиёфаи расмии хашан мегирифт ва то 1-2 соат ғайб мезад, зоҳиран барои музокирот. Пелагея бо аробакаш вона мехӯрд ва ҳар вақт наздаш аз ӯ ёд мекарданд, оташ мегирифту дод мезад: лаънат бод бар вай, ман аслан дар фикри ӯ нестам, тфу! як шаб дар ошпазхона ки Пелагеяву парастор чизеро бо ҷидду ҷаҳд буру дуз мекарданд, модар омаду гуфт: Пелагея, албатта метавонӣ бо ӯ издивоҷ кунӣ, ихтиёрат, аммо бидон ӯ наметавонад ин ҷо зиндагӣ кунад. худат медунӣ, ман дӯст надорам бинам ки дар ошпазхона касе нишастааст. ҳушёр бош, аз ёдат наравад ва туро ҳам шабона ҷои рафтан намегузорам. фақат худо медонад ки чӣ фикрҳое ба сари шумо меояд, хонум. чиро охир ба хотири ӯ маро маломат мекунед? худо заҷраш кунад ӯро. ӯ худаш омадааст ки дарди сари ман шавад. илоҳӣ ки... як пагоҳи рӯзи якшанбе
гриша ба ошпазхона назар афканду моти ҳайрат шуд. ошпазхона пури пур буд аз одам. он ҷо катбонуҳои маҳаллӣ, дарбон, ду посбони шаҳрдорӣ, як афсари соҳибрутбаи сардушиҳош барчасп зада, писарак филка ҳозир буданд. ин ҳамон филкае ки маъмулан давру бари рахтшӯхона мегаштанд ё бо сагон бозӣ мекунад. аммо ҳоло мӯяш мураттаб аст, дасту рӯяш шустагӣ ва дар даст тасвири муқаддасе бо рӯпӯши зарҳалӣ. дар мобайни ошпазхона Пелагея меистод. дар тан пираҳани нави чит ва гуле бар сар. аробакаш дар паҳлӯи ӯ буд. ҳарду навбар сурху арақшор шуда буданд ва як зарб миҷа мезаданд. хуб, фикр мекунам вақташ. пас аз сукути тӯлонӣ шурӯъ кард афсари соҳибрутба. қиёфаи Пелагея бадал гашт ва ҳиқ-ҳиқ ба гирья даромад. афсар аз рӯи миз нони бузургеро бардошт, дар паҳлӯи парастор истоду шурӯъ кард ба хондани дуои табаррук. аробакаш наздики афсар рафт, зону заду ба саҷда уфтод ва ба дасташ бусаи обдор зад. айни чунин корро ҳам ба Аксинья кард. Пелагея низ беихтиёр ба дунболи ӯ рафт ва ӯ ҳам зону заду сари саҷда фуруд овард. саранҷом дари берун боз шуд. як тумани муаттари сафед дар ошпазхона печид ва ҷамоат бо сару садои зиёд аз ошпазхона роҳии саҳни ҳавлӣ шуданд. оҳ, бечора, бечораи бенаво, меандешид Гриша ба навҳаҳои ошпаз гӯш андохта. куҷо раҳнамонаш карданд? ин модару падари ман чиро пуштибонияш намекунанд? баъд аз дуо то нимишабӣ дар рахтшӯӣ хонданду гармон заданд. модарҷон аз хашм дар мегирифт ки азដាҳони парастор бӯи бади водко меомад. ва низ ин ҷашн баҳона шуду касе ба самавор оташ нагиронд. ҳангоме ки Гриша тарҳи хоб кашиду бихобид, Пелагея ҳанӯз наомада буд. бечора ҳоло шояд дар кадом торикие гирья мекунад, андешиду. ва аробакаш ҳам ӯро хап хап. дар субҳи дигар ошпаз боз дар ошпазхонааш буд. лаҳзае ҳам сару калаи аробакаш пайдо шуд. ӯ модарро арзи сипос кард, ба Пелагея ҳам як нигоҳи сарде андохту гуфт: шумо хонум муроқиби ӯ бошед, дар ҳаққаш падармодарӣ кунед. Аксинья, Степан, шумо ҳам бетаваҷҷӯҳ набошед, хуб нигоҳ кунед ки ҳолу аҳвол созгор бимонад бидуни дайдугиву качпоӣ. ва хонум як 5 рублиеро аз музди маоши арӯс низ ба банда лутф кунед. барои асб бояд як гарданбанди нав бихарам. боз як муаммои дигар барои Гриша. Пелагея озод мезист ба ҳар тариқе ки дилаш мехост. ӯ баставу мутеи ҳеҷ кас ҳам набуд. вале ногаҳ аз куҷое бе пушт кудом як марди бегона пайдо мешавад, маълум ҳам нест ки кӣ ҳақ дода ба ӯ ҳатто нозири рафтори Пелагея бошаду ба дору мадораш ҳам даст дарозӣ кунад. Гриша ғамгин шуд. ӯ аз самимияти қалб, ҳатто бо дидаи ашкбор мехост ки ин сиришти дар тасаввури худаш қурбонии хушунати инсонҳоро навозишу меҳрабонӣ кунад. дар анбор як себи аз ҳама бузургро сиво карду ноаён ба ошпазхона омад ва ба дасти Пелагея часпонду бо шаст қафо гашт. сомиёни азиз, ҳикояе ки шунидед ошпаз шавҳар мекунад ном дошт ва аз Антон Павлович Чехов буд. тарҷумон Обиди Шакурзода. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.